Ассалому алайкум, акаи Сафархон ТВ. Мо шумо заказ кардем. Ина соғ саломат рамадан расидан. Мо хидмо ай панҷим, ай қимсангина заказ кардем. Дастафка омад бе қимсангина. Да магазин ростикав дидавдум, хеле мулоимака. Хеле друнш ковока. Ана ё пра. Хай качественный. Гуфтиам марда ки качественный. Акаи Сафархон ТВ зинда саломат боши, бо ягон чишит алоқа дорем. салому алайкум дӯстон бинандагон ва мухлисони дилимии шабакаи Сафархон ТВ. бародарои нами хонаро бояд гал партоем. И хона нигоҳ кинед чӣ хеле задагия. И эмурсия қати задагия, балата гал партофтагия. Эмурсия сафед задаям, баъдан эмурсия сиёҳ қати лата қати галиш партофтагиян. ҳозир амира эмурсия овардагием, полни сафед мекунем. баъд сафед кардан баъдан галиш мепартоем. Да хона уҷам як хонаи дигар калидор қати ушама мехел гал партофтан да кор уш да кабути осмонӣ сиёҳ задагия ҳарҷо сиёҳ неву сиёҳра камтар да бояд кардаги сери кардагиян. нигоҳ кунед чӣ хеле ва потолокшам фиолетовый цвет кардагия, потолокшам тёмный, потолокам гал мепартоем худо хоҳад. потолока гали номери 34 партофтесем, ранги сафед қати ина бародаро. Дар камера анча хира метавон, леки конкретно ба зеб омадагия. шахсан мана маҳқул шидагия. шололи нав задан аз сар кардем, оли тарак қоқшо бо конкретно сафед мешава. худо хоҳад задам буд кам, иншалло навор мекунем, пешкаши шумо мегардонам, дастгира фаромӯш мекунем, лайкора мемонем ва ячия нуфта намонам ки ҳозир дар Қирған, дар ноҳияи Вахш, дар Вахш қарор дорем. ремонт омадагием як рӯз пешаи ид. ина бародаро полни эмурсия задем, танои девола 10 килои барои галпартоиро тайёриш кардем. качествои телефони ман хира камтара, неки 2 килои эмурсия оли тара қоқ нашия нав тамом кардем. худо хоҳад баъдай қоқшавиш галаш мепартоем. атросои гири дар теза краскаи маслини меоянд. ҳамин тараф ина полни вокруг ҳами хона гал меояд. гали номери 25 свети сиёҳ қати ина бародаро. тора гали 34 сафед қати земранг пластик вори омад. пеш мебиниш тари дилфрои фасон метавон. иншалло буд кам гулзанера бо навор мекунем, пешкаши шумо мегардонам, дастгира фаромӯша мекунем бародаро, лайкора мемонем. ина бародаро полни гулзанера тамом кунем. гали номери 25 свети сиёҳ қати зем. нигоҳ кунед чӣ хел ба зеб омадагия. гали 25 пашти абои ворӣ меояд. як галаони рост бизанию, галоша регировка кунӣ, тамом. гало плюс биёя, типа абои ворӣ меояд. бисёриҳо мегуфтанд ки чӣ хел галоша плюс кунем, тоғрӣ кунем. ина бародарон, ина да тараф инами чангак ворӣ меояд. инами ранги падлитсо биёяд, ё ки не тагиш ба ин падлитсо тоғрӣ биёяд, иншалло ки беҳтарин меояд. ва фикрҳои ҳар як шуморо дар комментария интизорум бародар. ҳар як фикротонро метавонем бинависонем ва касони дам херемонтҳо маҳқула ё галой узорнем, вале дар кӯя метавонанд дар ҳамин номерои болои экран мондагӣ дар ватсапи мо бинависонанд. нашуд нарх наво суҳбат мекунем, дастсафка ҳам мекунем ки ҷои дар нарх наво тоғрӣ бигирад, ремонт ҳам мекунем. худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад бародаро. панотон ба худо то навораи ояндаи Сафархон ТВ ра.